салом алайкум тамошобинони азиз. ҳар яке шумо дар зиндагӣ боре ҳам боша дидаед ки ҳайвонҳо дар ҷойҳои хурд чӣ тавр медароянд ва мебароянд. Масалан, гурба бо осонӣ бе ягон мушкилот ба ҷойҳои хурд даромада метавонад, аммо ба одамон баъзан ҳолатҳое мешавад ки дар ҷойҳои хурд даромада дар мемонанд. Ва видеои ҳозираи мо бошад дар бораи ҷойҳои аҷибе ки одамон дар он ҷо дар мондаанд мебошад. Тайёред? Рафтем. сатили партов. кадом намуди ҳайвонҳо бисёртар дар партовҳо дидан мумкин? енотро, аббосовҳоро, мушҳоро ва ҳамчунин марде ки бо бозии гольф машғул буд дар мондааст. ба ҳамаи мо шумо аҷиб аст ки ин шахс чӣ тавр дар сатили партов сараш дар мондааст, ё ин ки барои туби гольфро гирифтан сарашро даровардааст. аҷиб. Ба видео назар кунед, мебинед ки туб берун аз сатил мебошад ва аз ин ҳолат дӯстонаш бошанд ба ҳайрат низ афтодаанд. барои кӯмаки ин мард дӯстонаш истифода аз вазелин сарашро ба берун бароварданд. ба одамоне ки ба бозии гольф машғуланд гуфтаниям ки дар вақти бозӣ эҳтиёт кунед, то ин ки мисли ин шахс дар партов дар намонед. качеликҳои кӯдакона. баъзан вақт ҳар як шахс дар давраи калонсолиаш мехоҳад ки давраи кӯдакиашро ба ёд биёрад ва корҳои аҷиберо ҳам мекунад ки ба чашми мо аҷиб низ менамояд. дар ин видео домод бо ҳамроҳи ҳамсараш баъд аз тӯй дар качеликҳо савор мешаванд ва ин мард бошад барои давраи кӯдакиашро ба ёд овардан ба даруни качелики кӯдакона медарояд ва ҳамин тавр дар даруни качелик маҳкам низ мешавад ва овезон низ мемонад ва барои дӯстони шаҳр бошад ин давра хотирмон мемонад ва то абад меистад. Yo, my thighs! Ow, no. How did your feet fit in there? стиральная машина. кадом одам мехоҳад ки бе ягон чиз сарашро дар даруни стиральная машина дохта истад, боз бо таври вертикалӣ? ягон кас. ҳамин хел не? лекин ин шаҳрванди хитой ки дар шаҳри фуҷоу зиндагӣ мекард, барои ремонт кардани мошина сарашро ба мошинаи ҷомашӯӣ дароварда ҳамин тавр дар дарун маҳкам мешавад ки бароварданаш ғайриимкон мешавад ва барои ёрдамаш ёрии коргарон пажарникҳо омада мерасанд. ба гуфти онҳо дар ним соат шахси маҳкамшударо аз он ҷо халос карданд. дар ягон ҳолат хоҳиш мекунем ки кори ин нафарро иҷро накунед. майдончаи кӯдакона. аз рӯи қонун асосан майдончаи кӯдакона фақат барои кӯдакон тавсия дода мешавад, зеро ки дар дарун качеликҳо ва лавозимотҳое ҳастанд ки тамоман барои одамони калон намешаванд. аммо чӣ кор кард вақте ки мехоҳӣ давраи кӯдакиятро ба ёд биёрӣ ва ҳаловат барӣ? ин шахс дар ҳолати даромадан ба ин намуд ашё якбора дар он ҷо маҳкам низ мешавад ки назар ба одамони дар пеш гуфта худаш ба осонӣ мебарояд. ин гуна рафтор аҷиб аст. ҳамин хел не? калитсои баскетбол. баъзан ҷойҳое ҳастанд ки маҳкам шудан дар он ҷо имкон дорад, аммо ҳаст ҷойҳое ки маҳкам мондан дар он ҷо ғайриимкон аст. масалан, калитсои баскетбол. агар шумо дида бошед, баландии калитсои баскетбол зиёда аз 2 метрро ташкил медиҳад, аммо ин баскетболист дар вақти тубро ба калитсо даровардан аз шодӣ ба он ҷо парида ҳамон хел пояш дар тӯри калитсо мемонад ва барои кӯмакаш тамошобинон ва дӯстонаш мебиёянд. решётка. баъзан вақт агар шумо аҳамият дода бошед, бисёр чизҳое ҳастанд ки дар даруни решёткаҳои ҷуббори роҳ ғалтида меистанд. масалан, соат, телефон ва бисёр чизҳои хурду майда ва гирифтанаш низ ҳамчунин ғайриимкон низ мебошад. ин ҳолат бо 19-сола духтари хитоӣ ки дар роҳ омада истода буд рух дода, ашёяш не, балки худи он, яъне пояш дар дарун даромад ва барои гирифтанаш фақат ёрии пажарникҳо расид, зеро ки ғайри онҳо ягон кас решёткаҳои сари роҳро канда наметавонист ва духтаракро бе ягон мушкилот аз он ҷо пояшро бароварданд.